регартадаз хатлон ҳамчунин дастаи Истаравшан бо клуби марказии варзиш артиш дар доираи ин давр бозӣ мекунад ва дастаи файзкан ҳам бозии худро дар майдонаш имрӯз баргузор мекунад. Комил Раҳмонов ва Ҷаҳонгир Зайнеддинов кӯмак мерасонанд. Садои сакидовар баланд шуд бинандагони арҷманд ва бозӣ байни дастаи регартадаз ва хатлон оғоз мешавад. Шунам вазъияти хавфнок. Партофти Умар ва инҷо ягоне аз бозигарони дастаи хатлон ба топ нарасидан. Аслан партофте ки анҷом дод Умар каме баландтар буд. Расул Пайзов аз канори майдон партофти худро анҷом медиҳад ба дохили ҷаримагоҳ имконият аст зарба ва то ҳанӯзам тӯб дар дасти дарвозабон нест. Зарба зада тӯб аз дохили ҷаримагоҳи хатлон берун мешавад. фишори футболбозони дастаи регартадаз бештар мешавад ва довар садояшаки хешро баланд мегардонад. дӯстони арҷманд қисми аввали рақобат байни аллакай онҷо мо шумо нишон доданд ки чӣ гуна Кай Годсон дарвозабони дастаи хатлон дардро эҳсос кард. Наимҷон Иброҳимзода ду нафар акнун ва Эҳсон Бобоев зарбаю гол! Галасо галисимо дӯстони арҷманд дар 83 дақиқаи бозӣ мо шумо тақрибан Эҳсон Бобоевро ба забон наовардем ва бибинед ки ӯ дар дақиқаи 83 чӣ гуна голи зеборо ба самар расонид. ҳуҷуми позитсиони худ дар натиҷаи оро додани як мансуба зада шуд, вале голи хеле зебо ва муҷаллоб буд ки Эҳсон Бобоев бубинед зарбаю рост ба гӯшаи болоии дарвозабон инҷо ҳеҷ кор кардан наметавонад. имконият барои футболбозони дастаи регартадаз ҳамлаи онҳо хавфнок ҷараён мегирад. зарба ва ҳисоби бозӣ дӯстони арҷманд акнун баробар 1-1 мешавад. ба ҳуҷум гузашт ва шумораи ҳамлоро бештар намуд. бор дигар ба сана такрор мутаваҷҷеҳ мешавем. Равшан Азизов зарбаён 95 дақиқа хотима ёфтанд дӯстони арҷманд ва бозӣ байни дастаи регартадаз ва хатлон бо мусовӣ бо натиҷаи 1-1 ба поён мерасад. дастаи хатлон баъд аз ин соҳиби 18 хол мешавад, дар зинаи дуюм боқӣ мемонад. вале агар дастаи хуҷанд пагоҳ бар душанбе 83